фазои сулҳу субот ва оромии кишвар барои рушди тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа дигаргуниҳои зиёдеро ба миён овард. Дар замони соҳибистиқлолӣ мо дар самти варзиш чанд қадами устувор гузоштем. Дар қаламрави ҷумҳурӣ чандин иншоотҳои муҳими варзишӣ бунёд гардиданд, ки дар он садҳо ҷавонону наврасон имрӯз машғули машқу тамрин мебошанд. Яке аз омилҳои муҳими рушди соҳаи варзиш ва омода намудани варзишгарони муваффақ баргузории ҳарчи бештари мусобиқаҳои варзишӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. аз ин хотир масъулини варзиши кишвар дар сартосари ҷумҳурӣ мусобиқаҳои мухталифро баргузор мекунанд. тибқи нақша чорабинҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи дучархаронӣ дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуравии дучархаронӣ баргузор гардид, ки мо ҷараёни баргузории онро манзури шумо мекунем. дар ин мусобиқа ҳудуди 100 варзишгар аз рӯи ду навъи велосипедронӣ аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ширкат намуда баҳри ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош намуданд. масофаи ин мусобиқа аз 4 марҳила иборат аст. масофаи 200 метр, 500 метр ва 2 километр, 4 километр. ва дар ин варзишгароне ки ҳозир иштирок мекунанд дар ин мусобиқа ҳам дар аз 200 метр то 4000 метр иштирок мекунанд. ин рақобатҳое ки мегузарад, мо аз байни ин варзишгарон беҳтарин варзишгаронро интихоб мекунем, ки барои оне ки ба хориҷи кишвар рафта иштирок кунанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. варзишгарон ҳам дар ҳайати даставӣ ва ҳам инфиродӣ малакаву маҳорати худро нишон доданд. маврид ба зикр аст, ки майдони варзишӣ барои намуди дучархаронии трек ба ғайр аз шаҳри Хуҷанд дигар дар ягон манотиқи кишвар мавҷуд нест. аммо бо ин нигоҳ накарда хоҳишмандони ин риштаи варзиш дар қаламрави ҷумҳурӣ пайи фаъолиятанд ва дар чунин мусобиқаҳо ширкат мекунанд. варзишгарони шаҳри Душанбе ва ноҳияи Дӯстӣ пеш аз иштирок дар ин мусобиқа тамринҳояшонро дар шоҳроҳҳо гузаронида сафарбар гардиданд. дучархаронӣ шомили бозиҳои олимпӣ мебошад. аз ин хотир ташкилу тарғиби оммавият бахшидани он дар қаламрави кишвар ба манфиати кор буда, ба ин восита метавон варзишгарони лаёқатмандро барои иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ омода сохт. нисбати солҳои пешин қадамҳои хеле пеш мо гузоштем барои он ки дӯстдорони ин намуди варзиш сол ба сол зиёд шудааст ва ҳам дар шаҳри Душанбе ва дар тамоми минтақаҳо зиёд шудаастанд дӯстдорони ин намуди варзиш. ва аз байни ҳамин дӯстдорони варзиш мо варзишгарони беҳтаринро интихоб мекунем. ва агар имконият мешуд ки дар вилоятҳо ва шаҳри Душанбе он минтақаҳое ки дӯстдорони намуди варзиши велосипедронӣ зиёд аст, дар он ҷо агар ки ҳамин хел майдони варзишӣ мешуд, ин хеле беҳтар мешуд ва варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон низ метавонистанд ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ ба зинаҳои баланд рафта расанд. умарҷон Кузиёв аз дастаи шаҳри Душанбе мебошад. ӯ дар дучархаронӣ, трек ва шоҳро чандест тамрин мекунад ва иштирокчии чандин мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ мебошад. ӯ ба ин мусобиқа бо тайёрии хуб омадааст. мо мехоҳем ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар шаванд ва як чиз дигарро гуфтаниам ки мехоҳем дар шаҳри Душанбе низ ҳамин хел мусобиқаҳои варзишгоҳи велотрек ба мо ҳам низ ташкил диҳанд, то мо дар дигар давлатҳо ҷойҳои намоёнро сазовор шавем. мо дар шаҳри Душанбе бисёр машқу тамрин намуда тайёриҳои хуб қатъи омадем, то сазовори ҷойҳои намоён гардем. варзишгарони дастаи вилояти Суғд дар ин сабқат хеле фаъол буданд. ҳар як узви ин даста дар майдон маҳорати олӣ нишон дода, масофаи муайяншударо бо зудӣ тай менамуд. дар рақобатҳои инфиродӣ мо шоҳиди ҳунарозмоии ҷолибу ҷозиби варзишгарони Суғд шудем. мушоҳида мешуд, ки аллакай онҳо дар ин намуд таҷрибаи бештар касб карда, бо дилпурӣ сабқатро идома медоданд. мураббиён мегӯянд нисбат ба солҳои пешин сатҳу сифат ва оммавияти душархаронӣ дар ин минтақа бештар гардида, дастпарваронашон аз сабқатҳои берун аз марз натиҷа ба даст оварданд.
дар масофаҳои 200 ва 500 метр ва 2 километр ва 4 километр намояндагони вилояти Суғд пешсаф буда ҳам наврасон ва ҳам калонсолон нишондоди хуб ба даст оварданд. чун ин майдони велотрек дар ҷумҳурии яка ва ягона аст, мо аз ин фурсати муносиб истифода бурда бо шогирдон ҷавонон хуб тайёрӣ мебинем, дида истодем дар дохили ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ҳаракат карда истодем ва натиҷаҳо мо рӯз аз рӯз беҳтар шуда истодааст. чун дар пеш мо нақша дорем ки дар Индонезия бозиҳои Осиё баргузор мегардад, дар он ҷо иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол кунем. Барои ҳамин мо хеле хуб тайёрӣ дида истодем. намояндагони ноҳияи дӯстӣ дар ҳайати 12 варзишгар вилояти Хатлонро муаррифӣ мекарданд, ки аз онҳо 4 нафарашонро духтарон ташкил медоданд. Ана Султон Амонова 4 сол боз дучарха меронад. ӯ дар суҳбат бо мо гуфт, аз вақте ки ба ин риштаи варзиш сару кор дорад, дар баробари иштирок дар мусобиқаҳо инчунин худро ҳамеша солиму нерӯманд ҳис мекунад. Ба гуфти ӯ, рӯз аз рӯз дар ноҳияи дӯстӣ шумораи дӯстдорони дучарха меафзояд. Ана Султон дар мусобиқаи имрӯза дар масофаи 500 метр ҳунарнамоӣ намуда ба гирифтани ҷойи аввал даст ёфт. дар қатори писарон ширкат кардани духтарон дар ин гуна мусобиқаҳо гувоҳӣ аз оммавияти варзиш дар ҷумҳурӣ буда бонувон имкон пайдо мекунанд, ки барои иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ худро омода созанд. дар ноҳиямон хел велотрек нестаю, лекин дар шоҳроҳ вай мекардем, машқ мекардему. боз аз инҷо ба инҷо омада ҳам 3-4 маротиба вай кардем, машқ кардем. имрӯз мо мебинем ки духтарон ба варзиш, яъне намудҳои варзиш хеле машғул мебошанд ва ман мехостам ки ба варзиш, яъне бо намуди велосипедронӣ ҳам машғул шаванд ва ба саломатӣ, яъне ба саломатии инсон ба яъне манфиати калон дорад ва ба мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд, гуфта ман маслиҳат медиҳам. намуди велосипедронӣ трек аз нигоҳи аввал сода ва осон метобад, вале ба гуфти варзишгарон барои омӯхтани ин риштаи варзиш фурсату фозила ва заҳмату тамринҳои пайваста лозим аст, то ҳангоми ҳаракат ва давр задани майдони он худро идора карда тавониву ғолиб гардӣ. бо вуҷуди хатарноку заҳматталаб будани ин намуди варзиш, духтарон ба он маҳбубияти зиёд доранд ва дар қатори писарон иштирокчӣ ҳамешагӣ чунин сабқатҳо мебошанд. трек як намуди варзише аст ки пастобаландиҳои зиёдеро дар худ мегирад. аз ҳамин сабаб барои мо бонувон хеле мушкил аст, вале мо маҳорати худамро месанҷем ва ин ки варзиш ин худ як намуде аст ки барои одам тани солимро ки мебахшад. мо бояд дар тамоми намуди варзишҳо, на танҳо трек, берун аз шаҳр ҳам иштирок карда ҷойҳои сазоворро ишғол шавему парчамбардори тоҷикистони азизамон гардем. албатта ҳадаф ва мақсади баргузории чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарони кишвар мебошад, то онҳо тавонанд дар сабқатҳои фароҷаҳонӣ намояндагӣ аз Тоҷикистон кунанд. вале танҳо ангушумор дар мусобиқаҳои берун аз кишвар велосипедронони мо ширкат мекунанду халос ва натиҷаҳои ба дастовардаашон на он қадар чашмрас аст. варзишгарони мо соли гузашта аз шаҳри Душанбе оид ба трек дар давлати Қазоқистон шаҳри Остона иштирок карда ва яке аз онҳо Хулматов Дилшод мебошад, ки дар он ҷо Тоҷикистонро муаррифгар буд, вале ба ҷои панҷум шарафёб шуда буд. ин ҳам хеле зинаи баланд аст барои варзишгарони мо, ки рафта дар байни зиёда аз 20 давлат ҷои панҷумро гирифт. мо бояд ки ҳамарӯза ҳам федератсияи велосипедронӣ, ҳам мураббиёне ки дар ҳамин намуди варзиши велосипедронӣ бояд ки ҳамарӯза кор ва фаъолият кунем ва варзишгарони рӯз ба рӯз ин варзишгарони худро малакаву маҳорати онҳоро баланд кунем. ҳадафи мо аз он иборат аст ки варзишгарони мо дар имсола дар мусобиқаи бозиҳои Осиё дар давлати Индонезия
мегузарад, дар он ҷо рафта иштирок кунанд ва муаррифгари давлати худ бошанд. вақте варзишгарон аз қадамҳои аввал омода мешаванду тамоми носукиҳои варзиши интихоб кардаашонро аз худ мекунанд, дар он сурат ояндаи онҳо низ дурахшон хоҳад буд. хушбахтона дар риштаи дучархаронӣ нигоҳи наврасон хеле нек буда, майлу хоҳишашон ба ин самт бештар равона аст. танҳо дар ин миён мураббиён ва федератсияи дучархаронии корро бештар ба роҳ монда, аз миёни ин наврасон дар оянда дучархаронони касбиро ба воя расонад. шӯру шавқи варзишгарони наврас дар сабқати мазкур бар аъло эҳсос мешуд. ман Файзулло Зубайдулло, ман 10 сола ҳастам. 4 сол аст ки дар ин намуди варзиш тамрин дорам. ман аввал омада будам дар стадиони Спартак. ман бо ҳамсолони худам ҷои аввал ва дуюмро ишғол кардам. баъд ҳаваси ман хеле зиёдтар шуд. ман имрӯз дар ин мусобиқа дар масофаи 500 метр ҷои аввалро ишғол кардам. ман мехоҳам дар оянда парчами давлати худро баланд вардорам ва дар мусобиқаҳои оянда ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. ҳамин тариқ дар ин навъи дучархаронӣ мақоми аввал насиби дастаи вилояти Суғ, ҷои дуюм дастаи шаҳри Душанбе ва барандаи ҷои севум варзишгарони Хатлон дониста шуданд. чунончи дар боло гуфтем, аз рӯи ду навъи дучархаронӣ мусобиқа баргузор шуд. ин сархати марра аст ва варзишгарон барои шурӯи қувваозмоиҳо омодагӣ мегиранд. дар намуди шоҳро довталабон хеле зиёд буданд. мутобиқи нақшаи мусобиқа варзишгарон дар 3 масофа ба сабқат шурӯъ мекарданд. 30 километр барои духтарон, 60 километр барои наврасон ва 80 километр барои ҷавонону калонсолон муайян шуда буд. нахуд сабқатро калонсолон оғоз намуда ба роҳ баромаданд. масофаи муайяншуда ки 80 километрро ташкил медод, дар ин марҳила варзишгарони иштирок мекарданд ки таҷрибаи иштирок дар чунин сабқатҳоро дора буда, дар масофаҳои дароз мутобиқ гардиданд. ба гуфти собиқ варзишгарон, солҳои пеш ин риштаи варзиш яке аз намудҳои рушду инкишофёфта дониста мешуду дастаҳои велосипедронии касбӣ фаъолият мекарданд. бо такя ба нишондодҳои оморӣ иттилоъ пайдо намудем ки варзишгарони тоҷик дар сабқатҳои бузург ширкат намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гаштанд. дар ҳамин раванд дар дастаи якачини собиқ давлатҳои иттиҳоди шӯравӣ варзишгарони тоҷик низ ҳунарнамоӣ карданд. як муддат ин риштаи варзиш ба гӯшаи фаромӯшӣ рафт, вале дар замони соҳиби истиқлолӣ он дубора эҳё гардида ба қадри лозима фаъолият мекунад. варзишгарони дастаи шаҳри Душанбе дар ин даври рақобатҳо фаъол буда 3 мақоми ифтихориро онҳо соҳиб шуданд. рустам мирзоахмедов ҷои якум ва дилшод холматов мақоми дуюмро касб намуданд. сеюмин варзишгаре ки ба марра расид Игонин Александр буд. дар гурӯҳи наврасон ки дар масофаи 30 километр рақобат мекарданд, теъдоди иштирокчиён хеле зиёд буд ва ҳар кадом бо мақсади ғолиб омадан ба ин сабқат омада буданд.
این خوب است که اکنون دوچرخه‌رانان از میان نورسان پیدا می‌شوند و در آینده آرزوی ورزشگر موفق شدن را از خردی دارند، ولی اگر به این گونه نفران از امروز توجه روانه کردن نشود، پس فردا پیدا کردنشان نیز غیر امکان می‌گردد. بعد از انجام هر مسابقات اگر مسئولین نتیجه گیری نموده بهترین ها را برای اشتراک در سبقت‌های بزرگ آماده سازند، به منفعت کار خواهد بود. از میان نورسان نیز بهترین ها معین شدند. در گروه دختران نیز رقابت جالب بود. آنها نه کمتر از پسران حرکت میکردند. چون مشاهده میشد خیلی تلاش میکردند برای پیروزی. دختران دوچرخه سوار دسته ولایت ختلان مهارتشان نسبت به رقیبان خوبتر به نظر میرسید و در صف پیش آنها قرار داشتند. مسافه 30 کیلومتر که برای دختران معین شده بود، اولین شده نماینده ولایت ختلان انسولطان امان و آن را طی نموده به مره رسید. یک چیز نگران کننده بود که هنگام ورزشگران به مره نزدیک می شدند، حرکت ماشین ها به آنها خلل می رسانید و حتی برایشان خطرناک هم بود. اما با این نگاه نکردن مسابقه جریان داشت. بعد از نتیجه گیری داوران غالبان 3 مسافه معین شدند. در جنبش مسابقه از جانب کمیته تدارکات به برندگان مقام‌های افتخاری مدال و افتخارنامه سپرده شد. مسابقه نشان داد که دوستداران این رشته ورزش در تاجیکستان کم نیستند. تنها در این میان مسئولین را میباید کار را جدی به راه مانده برای رشد و عمومیت بخشیدن این نمود ورزش که همچون نمود المپیک شناخته شده است، برنامه‌های ضروری را روی دست بگیرند.